ангуштони нозуки маликаи абдулмомин донишҷӯи бахши сеюми коллеҷи ҷумҳуриявии санъати ба номи Кароматулло Қурбонов дар шаҳри Кӯлоб клавишҳои фортепианоро зер мекунад ва оҳанги дилнавози фазои толори театри масака мусиқии ба номи Саидалӣ Вализодаро фаро мегирад. Малика ва дигар ҳамсабақонаш имрӯз дар консерти ҳисоботӣ иштирок намуда истоданд. ба ман ҳам муяссар гардид ки дар ин консерт навозишеро бо номи Фантазия ки аз Моцарт мебошад иҷро намоям. вақте ки ман ба саҳна баромадам, маро ҳисси аҷибе фаро гирифта буд, аммо дастгирии мухлисон маро ба ваҷд оварду тавонистам ки навозиши худро дар сатҳи хуб иҷро намоям. консерти ҳисоботии омӯзгорону донишҷӯёни коллеҷи ҷумҳуриявии санъат имсол низ бо иҷрои беҳтарин асарҳои оҳангсозони сатҳи ҷаҳонӣ ва оҳангҳои халқӣ сурат гирифт. дар бахшҳои навозандагӣ, сарояндагӣ ва рақс шогирдон аз худ маҳорати баланд нишон доданд. ҳар сол мо дар назди аҳолӣ, дар назди падару модарон консерти худамонро ташкил мекунем. консерти имсола иборат аз 20 номер иборат буд. дар инҷа ҳам асарҳои профессионалӣ, ҳам анъанаҳои халқӣ. мо ҳама тарафҳои фарҳанги миллии худамонро дар бар гирифтем. инчунин асарҳои профессионалие ки халқа дар ҳамин рӯҳия тарбия кунем ки аз классикоам аз дигарон бархурдор бошанд. мавриди зикр аст ки коллеҷи мазкур дар давоми фаъолияташ садҳо нафар мутахассисони касбиро тарбия кардааст ки дар ансамблҳои давлатӣ ва муассисаҳои дигари фарҳангии кишвар фаъолият доранд. як қисми хатмкардагон баъди идомаи таҳсил дар консерватория ба коллеҷ баргашта фаъолияти хешро идома дода истоданд. ҳар сол якчанд шогирдои мо хатм мекунанд ва як хел онҳо аллакай имсол хатмкунандаҳои мо ай консерватория имсол як кас аллакай ай шогирди мо гашта омада истодааст ва имсол мо қариб 2 кас консерватория мо пешниҳод кардесем ва боварӣ дорам ки шогирдое ҳастанд ки оянда мо гашта мо меояну дар ҳамун соҳаи худшон мо кор мекунанд. мо вазифаи умумии мо асосии мо ин омода кардани мутахассисони касбии соҳаи фарҳанг ки кори асли мо баровардани кадрҳои ҳамин соҳа мебошад. иҷрои оҳангҳо, навозиши асбобҳои халқӣ дар сатҳи касбӣ аз ҷониби ҳозирон бо қарсакҳо истиқбол карда шуд. дар ин консерти ҳисоботӣ намояндагони соҳаи фарҳанги вилояти Хатлон ва шаҳри Кӯлоб иштирок доштанд ва ба ҳунару маҳорати ҳар як донишҷӯ таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд. мо имрӯз аҳли фарҳанги шаҳри Кӯлоб воқеан ҳам тасмим гирифтем ки он донишҷӯёне ки имрӯз хатм карданд ва мо метавонем ки онҳоро ба муассисаҳои фарҳангӣ ҷалб кунем ва мо метавонем ки бо вазифаҳои ки вобаста ба ихтисосҳои онҳо таъмин кунем то ки санъату фарҳанги миллати тоҷик ва махсусан шаҳри бостонии Кӯлоб яъне ки рушд биёбад ва мо метавонем ки аз ҷалби ин гуна истеъдодҳои нав яъне ки як барномаҳои хуб созем. дар анҷоми консерт муовини раиси шаҳри Кӯлоб ва дигар меҳмонон раҳбарияти коллеҷ ва донишҷӯёнро барои пешниҳоди чунин як барномаи фарҳангӣ табрик гуфта ба онҳо сипосномаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлобро супориданд. пешниҳод гардид ки якчанд номераи консертии мазкурро дар ҷашни ваҳдати миллӣ ва дигар ҷашнҳои давлатӣ барои сокинони шаҳр ва меҳмонон иҷро намоянд. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз шаҳри Кӯлоб барои барномаи Навид.